Калидорам шпаклёвка зем 10 слой шукриткем грунтовка зем ҳозир тайёре барои эмулсия задана. ина покиза задагӣ тайёра угул-пугул ҳама чоракҳо сафед кардагиай иснишама мехиҳад. иснам тайёра, фақат бояд эмулсияш бизанем. тамом дигар. лавлаво кам-кам нам дуравира, сразу эмулсия намезем, вале қоқ шава конкретно, баъдан эмулсияш мезанем. потолок пешаи ранг кардан навориш дастгиро фаромӯш накунед дӯстон. касоне ки меҳмонен ҳатман дар омада обуна шавед. агар имкониятш бошад видеои моро дар имо ватсаптон подписа кунед, бо беҳтарин мешавад. ҳозир навор пешаи ранг заданай. баъдан ранг зем бо як камера мекунам, иншоалло пешкаши шумо мегардонам. лотфан видеоро то охира тамошо кунед. боз як бор ассалому алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. ина дӯстони потолока байнша кабути осмонӣ задем, нав задем, тарайёли қоқ нашидай. байниш кабути осмонӣ задагия, баъд байнида абр меояд. гирд ва наши сафед месавоне ки байниш абр меояд. байни ҳами фигура иса ҳамихе сафед меса иса. ина дӯстон мо абрзаниро шурӯъ кардем. як угли потолок ина аялав абр зада рафтесем дӯстон. ва абрамо бридагем ба кардон, обични кардон, дилхо размер қатӣ метавонед шумо манам хел абр бибуред дӯстон ва потолока чӣ хеле ки маъқултон ба маъқули дили хитон рисункаи абра аввал бибурорем ва баъдан байнои абра ба баллончик пур кунед. ва бисёриё нависонда буден дар видеои дигари партофтагӣ потолока абр задем партофтем. овоза буд дӯстон бахшиш ба он хотире ки ман дар видео пешакӣ гап задам ва баъдан бо монтажкунанда бо гап задам нафаҳмидам, рост гап вақтам набуд, проверкаш накардам, ба ҳамин хотир партофтамш каналда овоза буд, удалитш накардам дӯстоно ва хостам боз як абри дигара пешкаши шумо бигардонам. дӯстони азиз, ина абр задесем потолока ба он хотире пешкаши шумо мегардонам дӯстон. шитоби дар ӯ видео рост гап бисёриё нависондем, да овоза гуфтем нафаҳмидем гапота, ҳам коркуниша тарзи коркардша қасоз нафаҳмидем чӣ хел кунем ва чӣ хел бизанем. ба ҳамин хотир ина ҳозир задесем рисункаи абра аввал бировардем, баъдан ина ба баллончик пур карда байнои рисунка рафтесем. ва дӯстон ҳамин потолокда 5 литр эмулсия рафтагиай, 6 дона колери кабути осмонӣ то қадар ранги ҳамин кабути осмонӣ заданаш дӯстон. бисёриё нависонда будем дар комментария ки чанд қадр расход мешавад ин потолокда ранги кабуд уснаш. ина бародаро 5 як эмулсияи майдааки 4 килоага гирифтем ва баъдан амуро тайёр кардем. 5 литри ҳамин рон нашид. 5 литри рон нада мо дӯстон 6 дона колери кабути осмонӣ дохтем ва баъдан як қитъи клей пева дохтем. ина потолока кабути осмонӣ зем ва ина ҳозир абр задесем ба трафарет ба баллончик абр задесем. 10 дона баллончик рафтагиай дӯстон дар ин потолок. ва бо агар бихоҳӣ ки рисункаи абро ката-катаи таи рӯшантар биёяд дӯстон, бо баллончик камтарак расходтар мешавад. агар бихоҳӣ ки хиратчо питари нежни як биёяд, бо ида камтарак расход мешавад дӯстон. ва зависай потолок ҳам мекунад. потолок агар объёмаш калон бошад, калонтар расход мешавад. ва ҳамин калидори мо задесем 6.30 дарозишай 2.10 паҳми ҳамин байни ҳамин потолока. ба ҳамин хотир 10 дона рафтагиай дӯстон. ва шумо метавонед дилхо кардон қатъи трафарет бибуред ё дилхо абр бибуред, метавонед бизанед дӯстон. ва дар ҳамин абртон метавонед ситора ва самайлот дилхо трафарета бибуред, дабавид кунед дар ҳамин байни ҳамин потолок метавонед дабавид кунед дӯстони азиз.
و اوش از خواهش دلی شما چه خیلی که معقولتونه میتونین ترافرید با کردون ببرین. هم خیلی بالون چقدری هر یک شما میتونین ابر بزنین. و دوستان عزیز اینمو حاضی ابر زیم پتالوکی ما تیار شید. پاوگیزه ابر زدگی تیاره دوستان. و کسانی که مهمونین حتما در اومده و بناشین. و کسانی که میخواین هم خیلی ممکنه دوستان نمیرو بالای اکران دینا موندگی زنگ بزنید تا از کار کرد شه و نرخ نباشه همشه چخشق میکنیم دوستان. و دستگیر رو فراموش نکنید دوستان عزیز. اما لایک عبیزت یلنا بزنید دوستان و پاتیست حتما کنید دوستان چون دستگیری شما پیشروی ماه. و اگر امکانیت باشه دوستان عزیز در ایموی و واتساپ تون پدیلیت سکنین امی ویدیوی ما را. و دوستان عزیز فکر یک شما را در کامنتاری انتظار میتونید فکرهای خودتون در کامنتاری بمونه چون که فکرهای شما برای ما خیلی مهمه. و منین شما ما در کار دوستان با همین خاطر فکراتون در کامنتاری حتما بنویسونین. و پناه هر یک شما به خدا دوستان عزیز تا نواره آینده ما را خداوند هر یک شما را نگهبان باشه دوستان. و دستگیر را فراموش نکنید.